ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони RAHSH TJ. дӯстони азиз, дар имрӯза навор 15та хона, замин ва квартираҳои нав қабул кардем ки пешкаш мекунем. дӯстони азиз, квартираҳо аз шаҳри Душанбе, аз Қурған, аз Кӯлоб ва аз дигар шаҳрҳо ҳастанд ки ва заминҳом аз Душанбе дорем. дӯстони азиз, пешкаштон мекунем. видеонавори моро то охираш тамошо кунем ва видеонавори мо лайк гузорем ва дар комментира нависем ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартира кора мо дар видеои оянда пешкаштон мекунем. агар шумо хел хонаи фурӯшӣ ё квартира ки замин ё ки мошини фурӯшӣ барои реклама карда дошта бошед, дӯстон, дар номерои имо ва WhatsApp рӯй кунем, мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. курси имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 152 сомони 32 дирам. ай шумо хоҳиш мекунем бадро агар имконият дошта бошед видеонавори моро дар имотон подписа кунед, хеле хурсанд мешудем. бо бошад навора сар нагин то охираш тамошо кунед. ай нархои хона бо хабар шавед. марҳамат, рафтем. якм хонаи фурӯшӣ. якм хонаи фурӯшӣ имрӯзаи мо дӯстони азиз қарор дар шаҳри Исҳор дар автобус обши 6 сотик замине ки 3 дар хона кардагӣ тайёра ки хонаҳои баракаги ремонт доранд. обсведш аст, ошхона, ҳуҷҷатхона дар барош кардагӣ аст. дӯстони азиз, гирди хона бо семинблок маҳкама дағрӯза задагӣ аст. обсведш ҳам аст, дарахтони мевадиҳанда ҳам дорад. баъд 4 дар дигар хона ҳам фундаментош рехтагӣ аст ки метавонед ки далши стройкаша хитон кунед. фурӯхта мешавад бо нархи 170 000 сомонӣ бо савдо ҳам мекунем. гуфтагия яъне ки муомилаи хуб дорад. рақамҳои расияшон аст дӯстони азиз, рақамҳое ки кор мекунад ва имо WhatsApp дорад. агар кадом метавонед харидор бошед ё ки ягон вариант дорен, метавонед ки дар ҳамин рақамҳо занг зада ё ки нависед, дигар маълумотша гирен. шумо метавонед ки ҳамин хел хонаҳои фурӯштона дар номерои имо WhatsApp рӯй кунед. дар видеои оянда рекламаш мекунем. мегзарем ба дим хонаи фурӯшӣ. дим хонаи фурӯшӣ навбатии мо дӯстони азиз дар ноҳияи ёвон қарор дорад ки дар кадом маҳаллаша чун мегӯем гуфтагия бо телефон занг зананд. обши 9 сотик замине ки 4 дар хона кардагӣ тайёра ки хонаҳо беҳтарин ремонт доранд. обсвед аст, оби чашма дорад ва оби колодес ҳам ҳаст. гуфта ки бе ягон камбудия ошхона, ҳуҷҷатхона, ҳаммом ҳамаша якта калидор дорад. рӯи ҳавли стяжка кардагӣ аст. гирди хона маҳкамай, яъне ки дарахтони мевадӣ ҳам дорад. чойлоби ангур дӯстони азиз, хона беҳтарин кардагӣ ки бе ягон камбудия гуфтагия соҳибшон ҳамаи шароитҳои зиндагиро кардагӣ ҳастанд. фурӯхта мешавад бо нархи 300 000 сомонӣ бо савдо ҳам мекунем. гуфтагия кадоми харидори аниқай муомилаи хубам дорад. рақамошон дар поёни видео бардони азиз, агар кадом метавонед харидори ё ки ягон маълумот доред, метавонед ки занг зада дигар маълумоти пурраша гирен. марҳамат. бо бошад навора давом медиҳем. чӣ хонае ки дар кора дар комментари нависен, мо дар видеои оянда пешкаштон мекунем. фақат камтар сабр кунед, лайкотон назанен ва хонаҳои нава жда кунем. мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ. сеюм хонаи фурӯшӣ навбатӣ дӯстон дар шаҳри Исҳор қарор дар дараи алмосӣ гармоба бардони азиз 6 сотик замине ки 7 дар хона кардагӣ тайёра ки фақат рангу бориш мондагия ки обсведш ҳастай, ошхона, ҳуҷҷатхона, ҳаммом, калидор дар дарунш аст. гирди хона маҳкам аст. хона сетаж аст. дарахтони мевадӣ ҳам дорад. бо қатиш якта боғ ҳам дорад. бардони азиз, обсведш бе проблема, фақат рангу бор мекунем, медаред зиндагӣ мекунен. фурӯхта мешавад бо нархи 640 000 сомонӣ бо савдо ҳам мешавад ва ба мошин ҳам алиш ҳам мешавад ва ба квартира ҳам варианти алишӣ дорад. ай шаҳри Душанбе ҳамин хел вариант дошта бошед, дар ҳамин рақамошон занг занен. баъд як дар бари ҳамин хона дӯстони азиз замини фурӯшӣ ҳам аст ки 4 сотик замине ки нархи шаҳрнома яъне ки договорния бо масъулият фурӯхта мешавад. дар ҳамин рақамҳо занг занен. заминш ҳам адел аст ки фурӯхта мешавад. марҳамат, занг занен, дигар маълумоти пурраша гирен. дӯстони азиз, бо бошад навора давом медиҳем. мегзарем ба чорум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ дӯстон дар ноҳияи Файзобод қарор дорад ки дар ҷамоати Меҳробод дар деҳаи усто Шамс бардони азиз посёлкаи навай ки 8 сотик замин дорад ки 4 дар хона кардагӣ тайёра ки дутта подвал дорад. кришаш фигурания яъне ки замонави аст. ванна ремонти беҳтарин дорад. дар нуштам якта дигар хона кати калидорш ремонти беҳтарин дорад. дӯстони азиз ки полни шкатун ремонт кардагӣ аст ки стяжкашам тайёра ва лестисашам рехтагӣ аст барои дуюм этаж. боғча ва дигар дарахтони мевадӣ ҳандам дорад. дӯстони азиз ки обсведчам ҳастай. айни ҳол дар ҳамин ҷа зиндагӣ кардесиам 100%. гирчам маҳкам аст ки даврӯзаи нав задагӣ аст. бардони азиз, хона бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ таъмин аст ки срочно фурӯхта мешавад ба сабаби ки пул дар корш дага гуфтагии соҳибшон. фурӯхта мешавад бо нархи 160 000 сомонӣ бо савдо ҳам мешавад ва варианти алишӣ ҳам дорад ки ба ягон квартира ягон секция кади алиш мешавад ки ай шаҳри Душанбе ё ягон ҷоя варианти хутона дар ҳамин рақамошон
пешниҳод кунем дӯстони азиз, ё ки кадоме ки сумкати мехарад арзонам мекунем гуфтага, ё ки ба квартира алиш марҳамат дигар маълумоти пурраша занг зад дӯстон хитон гирем. Панҷум хонаи фурӯшӣ. Панҷум хонаи фурӯшӣ дӯстони азиз дар ноҳияи восиқе қарор дорад ки дар деҳаи леса путовни бардони азиз 8 сотиқ замине ки 3 дар хона кардага ки хона коробкай, яъне ки замонавӣ кардага ки дар дурунаш ошхона, ҳоҷатхона ва калидоршам дар дарунаш кардагӣ ҳастанд ки фақат рангу буриш шикаториш мондагӣ ҳастанд ки дӯстони азиз срочно фурӯхта мешавад. Фурӯхта мешавад бо нархи 100 000 сомонӣ бо арзонам мекунем гуфтага ки кадоми харидори аниқай рақамҳои Россияшон ҳастанд ва рақамҳои Тоҷикистоншон метавонед дигар маълумотша гирен. Обсвечам ҳастанд бе ягон кам буда ҷошам ҷои нағза гуфтага соҳибшон марҳамат занг зад дигар маълумотша гирен. Шашум хонаи фурӯшӣ. Шашум хонаи фурӯшии навбатии мо дӯстони азиз дар ноҳияи Файзобод қарор дорад ки дар деҳаи Навобод 7 сотиқ замине ки 4 дар хона кардагӣ ҳастанд ки як калидор подвал дорад, ошхона дар дарунша мансарам дорад. Бардони азиз хона пӯшондагӣ фақат дар тиреза мешавад, я ремонт мекунед, камтарак шикатору ранг бор мекунед, медоред зиндагӣ мекунед. Дар инҷа об свечам аст дӯстони азиз срочно фурӯхта мешавад. Нархаш бо маслиҳат аст, яъне ки шартномаи занг мезанен қатишон маслиҳат арзон када мефурӯшем гуфтага проекти хона проекти замонавӣ аст ки беҳтарина ки бо дар инҷа бо як кам аз қум ва сангам дорад ки метавонед ки дигар ремонтро мекунед. рақамошон дар поини видео имом дорад, метавонед дигар маълумотша гирем. мегзарем ба ҳафтум замини фурӯшӣ. ҳафтум замини фурӯшии навбатии мо дӯстон дар шаҳри Ҳисор қарор дорад, дар автобус ки ҷои нағд шуда гуфтагӣ ки 7 сотиқ замине ки дар хона кардагӣ як калидор аст ки хона коробка аст, срочно фурӯхта ремонтш нокарда аст. дар наздикиш мактаб аст ва беморхона, яъне ки балниса дар пеши рӯпарӯи ҳамин хонаи ҳамин ака буда ҷои нағд гуфтагӣ обшам ҳаст. бардони азиз фурӯхта мешавад бо нархи 75 000 сомонӣ бо савдо ҳам мекунем гуфтага дар ҳамин рақамҳо имо васифам дорад. кадоме ки харидора гуфтага бо арзон ҳам мекунем ва ҳуҷҷатошам 100% тайёр буда марҳамат метавонед ки дигар маълумотша гирем. ҳаштум квартираи фурӯшӣ. ҳаштум квартираи фурӯшӣ бардорон ай шаҳри бохтар аст ки ай қурбонтепа бардорон ки сироф карда буданд ки арзон шаёем. квартира дар шабчароғ қарор дорад ки дар наздикии сомонӣ мешавад, қариби бозори фаровон дӯстон. як хонага квартира аст ки дар якум ошина қарор дорад, 43 квадрати метрай, об свет дорад, ошхона, ҳуҷҷатхона, ҳаммом, балкон, термикс, кондитсионер ва мебел ҳам хеле чиём дорад дӯстони азиз ки срочно фурӯхта мешавад. хона барои ҳамаи шароитҳои зиндагӣ таъмин аст ки ремонтшам барои зиндагӣ кардан мешавад. фурӯхта мешавад бо нархи 185 000 сомонӣ бо кадоми харидори аниқай гуфтага бо арзонам мекунем. рақамошон дар поини видео дӯстони азиз метавонед дигар маълумоти пурраша занг зада гирем. мегзарем ба нӯҳум замини фурӯшӣ. нӯҳум замини фурӯшии навбатии мо дӯстони азиз дар территорияи Душанбе аст ки дар ваданасос деҳаи ҷавалай гуфтага бардони азиз 6 сотиқ замине ки бо фундаментошам рехтага аст ки гирчам маҳкамай, об свечам ҳаст ки ҷош барои хона кардан 100% тайёра бардони азиз. барое ки кадоме хона мекунад гуфтага ҳуҷҷатошам 100%. ин замин ба мошинам алиш мешавад гуфтага бардони азиз, яъне ки варианти хутона пешниҳод кунем. агар кадоме ки сумкати мехарад бо сум 90 000 сомонӣ бо савдо ҳам мешавад. 6 сотиқ замина гирдуш маҳкамай, фундаментошам рехтага. рақамошон дар поини видео дӯстон метавонед ки дигар маълумотша гирем. агар шумо замин, хона, квартира, мошин чизе ки барои реклама дорем дӯстони азиз дар номера имо васаб рӯй кунем, мо дар видео оянда рекламаш мекунем. даҳум квартираи фурӯшӣ. даҳум квартираи фурӯшии навбатии мо дӯстон дар шаҳри Душанбе қарор дорад ки дар гипразе пеши бозори сомон мешавад дӯстони азиз. як хонага квартира аст ки дар ҳафтум ошина қарор дорад, 40 квадрати метр бардони азиз. обсведш аст, ошхона, ҳуҷҷатхона, ҳаммом, ҳамаш қоидави аст ки кондитсионер ва термикс, мебел ҳамаша дорад ки ҳамин бо ҳамаи чизи чораш фурӯхта мешавад. гуфта кадоме ки мехар ҳамин чизро ҳамаша қатишон метиҳанд ки хона техпаспорт дорад, ҳуҷҷатош 100%. фурӯхта мешавад бо нархи 262 000 сомонӣ бо савдо ҳам мекунем гуфтага ки бо барои одамои наличи мехаридагӣ, яъне ки кадоме ки суми наличи дорад арзонам мекунем гуфтага соҳибшон. рақамошон дар поини видео дӯстони азиз метавонед дигар маълумотша занг зада гирем. 11ум замини фурӯшӣ. 11ум участкаи фурӯшӣ аст дӯстони азиз ки дар шаҳри Ваҳдат қарор дорад ки дар деҳаи
ҷӯягарон баъдои азиз саршавӣ дачаҳои нав мешавад дӯстони азиз, яъне ки лаби раҳна қарор дорад, ҷош ҷои нав заёфтагай ҳамҷода уже ҳамсоё зиндагӣ кардастанд ки обшам ҳастай 10 сотиқ заминае ки фурӯхта мешавад бо нархи 75000 сомонӣ бо савдо ҳам мешавад, ҳуҷҷатошам 100% дӯстони азиз. рақамҳои яка дар поини видео агар кадом метавонед ҳаминҷа харидани бошед барои хона кардан занг мезанед, маслиҳат мекунед, замина рафта мехаред, марҳамат бошад навора давом медиҳем. мегзарем аз 12 квартираи фурӯшӣ. 12 квартираи фурӯшӣ дӯстон дар гипразем қарор дорад ки аниқ маълумот ча нагуфтиянд дар кадом рост қарор дорад, не ки навастройка дома гуфтагае ки ремонтош беҳтаринай. Якхонага квартира ҳастае ки дар дуюм ошина қарор дорад, 41 квадрати метрай, обсвет ҳастае, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, термис, кондитсионер ҳамаш бо шароитҳои замонавӣ таъмин ҳастае ки хона ремонти беҳтарин кардагия бадони азиз. фурӯхта мешавад бо нархи 255000 сомонӣ мешавад ки бо арзон ҳам мекунем гуфтагае ки хона техпас буда мебел ҳамаи шароитҳои зиндагиш ҳастае, медаре фақат зиндагӣ мекунем гуфтагае соҳибшон. рақамҳошон дар поини видеои баъдони азиз агар кадом метавонед харидор бошед ай ҳамин шаҳри душанбе ай гипразем метавонед ки дигар маълумоти пурраша занг зада хитон гирем. мегзарем аз 13 замини фурӯшӣ. 13 замини фурӯшӣ навбати мо дӯстони азиз дар ноҳияи варзоб қарор дорад ки дар маҳаллаи садани айнӣ гуфтагия бадони азиз, яъне ки хай дигар маълумоти пурраша мегирем. 4 сотиқ заминае ки фундаментошам рехтагӣ ҳастае ки барои хона кардан мешавад, ҷош ҷои беҳтарин рафтагае соҳибшон ки ҳамсоё зиндагӣ кардасиянд ки ҷош обсоидаш бепроблема бадони азиз ки ин замина бо мошинам алиш мекунем гуфтагия, ягон мошин дошта бошен алишам мешавад. фурӯхта мешавад бо нархи 77000 сомонӣ бо савдо ҳам мешавад. хона ҳуҷҷат дорад гуфтагия, не ки сертификат надорад гуфтагия. рақамҳошон дар поини видео метавонем ки дигар маълумотча гирем. мегзарем ба 14 квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ навбатӣ дорем ки дӯстони азиз дар шаҳри Кӯлоб қарор дорад ки бардорем ки хоҳиш кардам ки ай шаҳри Кӯлоб ҳамин хел квартира монем ки дар кӯчаи Борбад қарор дорад ки 3 хонага квартира ҳаст, дар 5 ошона қарор дорад ки 65 квадрати метрае ки доми 20 дӯстони азиз. обсвет шам ҳастае, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом ҳамаш қоидави ҳастае ки кондитсионер яъне ки термикс, оби гарм, отопление ҳамаи шароитҳои зиндагиро дорад гуфтагия соҳибшон. ҷош ҷои нағзае тавассути телефон занг занам гуфтагия дигар маълумотша метавем ё ки дар ҳамин рақамҳошон ватсапам дорад, метавонем ки дигар маълумотша гирем. фурӯхта мешавад бо нархи 260000 сомонӣ бо савдо ҳам мекунем гуфтагия. марҳамат занг занем дӯстон. лайкотон назанем баъдон дар комментаре нависем ки чӣ хел хона замин квартира дар кӯрай. мо дар видеои оянда меҳнат карда ба шумо кофта пешниҳод мекунем, фақат камтар сабр кунем. 15 квартираи фурӯшӣ. 15 квартираи фурӯшӣ навбати дӯстон азиз яктага ай шаҳри бохтар ҳастае ки ай қурғонтепа наздики пеши нихӣ мешавад. дар пеши доми нихӣ навастройка қариби вокзал ва қариби бозор мешавад бадони азиз. дар ҳоҷи шариф ҳам қариб як кадоме медонад. духонага квартира ҳастае ки дар дуюм ошина қарор дорад, 48 квадрати метрай, обсвет чак заронагӣ ҳастанд, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом беҳтарин ремонтам кардагӣ ҳастае ки термикс ва дигар чӯшам дорад ки хона фақат барои зиндагӣ кардан тайёра, фақат медори зиндагӣ мекунӣ. фурӯхта мешавад бо нархи 260000 сомонӣ бо муомилаи хубам дорад гуфтагия, яъне ки арзонам мекунем бадони азиз. кадомтон агар харидор бошед ҳамин территория метавонед ки дар ин рақамҳошон занг зада дигар маълумотша гирен. шумо метавонед ки ҳамин хел квартираҳои фурӯштона ё ки хати хонаҳоатон дар номераи ватсап имо роӣ кунем. мо дар видеои оянда реклама мекунем. то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо.